19 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои шуъбаи хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар шаҳри Кӯлоб мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои навбунёди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дорои 24 ҳуҷраи корӣ ва иншооти ёрирасон мебошад. Дар ошонаи якум китобхонаи кушоду барҳаво бо асарҳои пешвои миллат, шоирону нависандагони классик ва муосири халқи тоҷик, адабиёти соҳавӣ ва 10,000 нусха китобҳои электронӣ, қисми навбардорӣ, анбори нигоҳдории либос ва маводи хӯрока мавҷуд мебошад. Кормандони шуъба метавонанд дар вақтҳои барояшон мусоид озодона вориди китобхона гашта адабиёти лозимаи хешро дастрас ва мутолиа намоянд. ҳамзамон дар китобхона 2 компютер насб карда шудааст, ки ба шабакаи интернет пайваст мебошад. Минадории худ ва ҳайати шахсии хадамоти давлатии муҳофизаро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз менамоем, ки ба мо насли ҷавон дар шаҳри Кӯлоб чунин бинои ҳозиразамон муҷаҳҳаз бо тамоми техникаи ҳозиразамон, толори варзишӣ, китобхона, ошхона, утоқҳои корӣ ва дигар шароитҳои маишӣ муҳайё гардидааст. барои муҳайё гардидани чунин шароитҳои корӣ ба мо ваъда медиҳем, ки ба савганди худ содиқ буда барои таъмин намудани тартиботи ҷамъиятӣ, кушодани ҷиноятҳо ва муҳофизати иншоотҳои муҳим ва махсусан муҳим саҳмгузор бошем. дар бинои навбунёд толори кушоду барҳавои маҷлисӣ бо 80 ҷои нишаст, ошхона барои 60 нафар ва толори варзишӣ барои машқу тамрини кормандон сохта шудааст. толори маҷлисӣ барои баргузории ҳама гуна вохӯриву мулоқот ва чорабиниҳои сиёсӣ тарбиявӣ бисьёр мувофиқ мебошад. ҳуҷраҳои ошёнаи сеюм ва чоруми бинои нав барои кормандони хадамот аз ҷумла афсарони шуъбаҳои назорати ташкилӣ, банақшагирии иқтисодӣ, кор бо ҳайати шахсӣ ва корҳои ташкили воҳидӣ, хизмат, роҳбаладӣ, шуъбаи воситаҳои техникӣ ва муҳандисӣ пешбинӣ шудааст. барои мо бисёр шараф аст, ки имрӯз дар қатори мардон чун ҳомиёни ватан истода дар суботу оромии ҷомеа саҳм гузорем. албатта ин аз сиёсати хирадмандонаи сарвари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳодат медиҳад, ки нисбати фаъолияти занон тамоми имкониятҳоро фароҳам овардааст. баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа бори дигар собит сохт, ки воқеан дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои занону бонувон имконияти кору фаъолият таҳсил фароғ буда, аз ҷониби роҳбарияти олии сиёсии кишвар низ таваҷҷӯҳи хосе зоҳир мегардад, ки ин боиси қаноатмандист. барои мо бисёр шараф аст, ки имрӯз дар қатори мардон чун ҳомиёни ватан истода дар суботу оромии ҷомеа саҳм гузорем. албатта ин аз сиёсати хирадмандонаи сарвари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳодат медиҳад, ки нисбати фаъолияти занон тамоми имкониятҳоро фароҳам овардааст. баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа бори дигар собит сохт, ки воқеан дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои занону бонувон имконияти кору фаъолият таҳсил фароғ буда, аз ҷониби роҳбарияти олии сиёсии кишвар низ таваҷҷӯҳи хосе зоҳир мегардад, ки ин боиси қаноатмандист. дар ин рӯз аз ҷониби сарвари давлат ба кормандони шуъба як воситаи нақлиёти хизматӣ тӯҳфа карда шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити дар бинои нав фароҳам гардида ба корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, кормандони шуъбаи хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯлобро дар самти иҷрои содиқонаи вазифаҳои хизматиашон вазифадор намуданд. ифтитоҳи бинои муҳташами шуъбаи хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯлоб албатта тӯҳфаи арзандаи ҳукумати кишвар, хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба кормандони ин ниҳод аст, ки бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифт. намои беруна ва дохили бино бо тар ва дизайни муосир сохта шуда барои фаъолияти босамари ин бахши вазорати корҳои дохилӣ шароитҳои хуб муҳайё гардидааст. тамоми утоқҳои корӣ бо дастгоҳу таҷҳизотҳои насли нав таъмин гардида, дар ин замина шароити корӣ низ ба маротиб беҳтар гардид.
این ما خدمتیان دولتی را وادار می‌سازد که از گذشته دیده پرمسئولیت باشیم و برای تأمین امنیت و ثبات سرتاسر مملکت سهم خود را گذاریم. یادآور می‌شویم که کارهای ساختمانی انشاءات از طرف ساختمانچیان ریاست ساختمان اساسی وزارت کارهای داخلی با صفت بلند اجرا گردید. نمای بیرونی بنا با طرح معاصر آرا یافته، روشنی آن را در شب چراغک‌های گوناگون جلوه‌دهنده تأمین می‌نمایند.